тоҷикон оинаи таърихи миллат با тоҷикистон استقبال 35 سالگی استقلالیت دولتی کارزاری همه روزه با زبان‌های گوناگون دنیا тоҷикистон бо tashabbusҳои байналмилалӣ дар сайёрат давлати пешоҳанги tashabbuskor فروغ صبح دانایی کتاب امنیت باید بیش از هر وقت دیگر هوشیار باشند. سیر و سیاحت برای صنعتی و کشاورزی و علم فروغ معرفت راهنمای جامعه تاجیکستان آزاد و صاحب اختیار. دوست باشید، اتفاق باشید، شکرانه همین دولت کنید، شکرانه همین سرزمین کنید، شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ. нашри муфассали барномаи иттилоотии ахборро аз телевизиони тоҷикистон мустақиман манзуратон мегардонем. дар студия бо шумо қурбон қурбонзода ва савсан ғайёрзода. аз 29 то 31 май дар шаҳри душанбе конфронси сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо баргузор мегардад ки дар он ҷомеаи ҷаҳон мавзӯъҳои гуногуни марбут ба пиряхҳо об ва иқлимро муҳокима мекунанд. ҳоло омодагиҳо ба ин чорабинии сатҳи байналмилалӣ ҷараён дорад. наврӯзшоҳи азизулло гузориш медиҳад. кандашавӣ ва обшавии пиряхҳои азим аз хатари рӯзафзун ба инсоният ва олами ҳайвоноту наботот ҷомеаи ҷаҳонро ҳушдор медиҳад. талафоти ях дар 2 даҳсолаи охир нисбат ба даҳсолаи қаблӣ суръат гирифтааст. масалан талафоти пиряхҳо дар солҳои 2012-2023 нисбат ба даҳсолаи қаблӣ 36% зиёд шудааст. хушбинтарин пешгӯиҳо нишон медиҳад ки то соли 2100 25 то 29 дарсади массаи пиряхҳо метавонанд нест шаванд. ин ҳолат ки таҳдиди асосӣ ба гуногунии биологӣ ва иқтисодиёти ҷаҳон маҳсуб меёбад нигарониҳоро зиёд кардааст. дар сомонаи созмони милали муттаҳид омадааст ки дигаргуншавии иқлим ва дигар омилҳо обшавии пиряхҳоро суръат бахшида, ин омил ба бехатарии истифодаи об, гуногунии биологӣ ва иқтисодиёти минтақа таҳдид мекунад. вақте ки мо рӯзи ҷаҳонии пиряхҳоро қайд мекунем, эътироф кардани аҳамияти биологӣ, иҷтимоӣ ва иқтисодии пиряхҳо ва зарурати фаврии ҳамкорӣ барои ҳифзи онҳо муҳим дониста мешавад. соли 2025 соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо ва 21 март рӯзи ҷаҳонии пиряхҳо дар асоси пешниҳоди президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон аз ҷониби маҷмӯаи умумии созмони милали муттаҳид қабул карда шудааст. бо назардошти муҳимияти нақши пиряхҳо дар ҳаёти минбаъдаи башарият, ҷомеаи ҷаҳон барои муҳокимаи мавзӯъ ба ҳам меояд. охири моҳи май дар шаҳри душанбе конфронси ҷаҳонӣ оид ба мавзӯи ҳифзи пиряхҳо баргузор мегардад ки баъди қабули қаднома аз ҷониби созмони милали муттаҳид оид ба эълони соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо бо фарогирӣ ва муҳимияти мавзӯъ ин аввалин маротиба дар таърихи инсоният аст. барои иштирок дар бонуфузтарин конфронси ҷаҳон дар соли 2025 коршиносон, таҳлилгарон, роҳбарони бонуфузтарин созмонҳои байналмилалию минтақавӣ ва ҳайатҳои расмӣ аз кишварҳои гуногуни олам дар тоҷикистон ҷамъ мешаванд. ҳоло сабти номи намояндагони воситаҳои ахбори оммаи дохил ва хориҷи кишвар барои иштирок дар конфронси сатҳи баланди байналмилалӣ дар доираи соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо ҷараён дорад. дар ҳошияи чорабинӣ баргузории муколамаҳои муштарак, форум ва ҷаласаҳои алоҳида оид ба масъалаи пиряхҳо ва иқлим дар назар аст. инчунин муаррифии имкониятҳои тоҷикистон тавассути ташкили намоишгоҳҳо ба нақша гирифта шудааст. конфронси мазкур имкон медиҳад ки нуфузи тоҷикистон дар арсаи байналхалқӣ боз ҳам болотар гардад ва ин бисёр як иқдоми бузург аст ки дар шаҳри душанбе маркази тоҷикистони азиз масъалаҳои байналмилалӣ ҳаллу фасл мегарданд, баррасӣ мегарданд. ҳоло дар тоҷикистон омодагӣ ба конфронси сатҳи байналмилалӣ оид ба ҳифзи пиряхҳо ҷараён дорад. дар баробари фароҳамсозии шароит барои баргузории чорабиниҳо, намои намунавӣ ва имкониятҳои истироҳату фароғат дар шаҳри душанбе ба таври омӯзанда пешниҳод мегардад. аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе тадбирҳои омодагӣ вусъат бахшида шудааст.
баргузории чунин чорабиниҳои сатҳи байналмилалӣ нишонаи он аст ки ҷумҳурии тоҷикистон яке аз кишварҳои ташаббускор дар сатҳи байналхалқӣ аст. яке ин нишонаи истиқлолият аст, нишонаи ободӣ дар кишвар аст. дуюм ин ки баргузории чунин чорабинӣ, яъне нигоҳ кунед ки дар қатнома зиёда аз 150 кишвари дунё иқдоми пешвои миллатро эътироф карданд ва ин нишонаи он аст ки тоҷикистон ҳамчун як кишваре ҳаст ки на ин ки дар минтақа ё ки дар дохили худ ташаббускор аст, балки бештар ба масъалаҳои сатҳи байналхалқӣ таваҷҷӯҳ мекунад ва кӯшиш мекунад ки барои ҷомеаи ҷаҳонӣ мушкилоти онҳоро ҳал намояд. тавре аз таҳлилҳо бармеояд норасои об, хушксолиҳо, биёбоншавӣ, баландшавии ҳарорат ва обшавии пиряхҳо мушкилоти асосии имрӯзи сайёра маҳсуб меёбад. дар сурати саривақт чораандешӣ накардан ин омил метавонад ба тамоми соҳаҳо таъсир расонад. аз ин хатар ягон давлат дар канор монда наметавонад. бори аввал аст ки чунин конференсия дар сатҳи ҷаҳонӣ баргузор мегардад ва ин низ нишондиҳандаи чи аст? Нишондиҳандаи он аст ки дар воқеъ имрӯз ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон на танҳо вобаста ба масъалаҳои дохилӣ, балки масъалаҳое ки марбут ба ҷаҳони имрӯз аст матраҳ менамояд. яъне имрӯз ҳукумати кишвари мо пешниҳод менамояд ба ҷаҳони мутамаддин ки имрӯз мо бояд ҷиҳати пешгирӣ намудани обшавии бо суръати пиряхҳо кореро бояд анҷом диҳем ки дар оянда ин масъала натавонад ки ба соҳаҳои дигари хоҷагии халқи мамлакат таъсири манфии худашро расонида бошад. ин конференси байналмилалӣ дар ҳоле баргузор мегардад ки обшавӣ бо суръати пиряхҳо нигарониҳоро дучанд гардонидааст. ҷомеаи ҷаҳон аз 29 то 31 май дар шаҳри душанбе дар доираи конференси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо мавзӯъҳои гуногуни марбут ба пиряхҳо ва обу иқлимро муҳокима, нақшаҳои навро ҳамоҳанг ва оянда ба хотири ҳифзи пиряхҳо ва таъмини ҳаёти осуда барои башарият аз рӯи хулосаи душанбе корбарӣ мекунад. наврусиёҳи азизулло, маҳмадсаиди камол, душанбе, ахбор. ҳамасола 12 май дар тоҷикистон рӯзи шашмақом таҷлил мегардад. шашмақом аз ҷумлаи мусиқиҳои суннатии миллати тоҷик буда дӯстдорону ҳаводорони зиёд дорад. хушбахтона дар замони соҳиби истиқлолӣ дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ ба ин мусиқии миллӣ таваҷҷӯҳи хос равона гардида мақомнавозӣ ва мақомсароӣ рушду такомул меёбад. гузориши ҳамкоронамон. шашмақом шоҳасари мусиқии суннатии халқи тоҷик ва ганҷинаи бебаҳои миллат дониста мешавад. зеро шашмақом арзишмандтарин дури гаронбаҳо буда ин санъати бузурги пурҷозибаро ҳазорҳо ромишгарону сарояндагон давоми асрҳо сайқал дода ғанитар кардаанд. шоҳасари мадании мусиқии халқи тоҷик давоми асрҳо аз дил ба дил роҳ ёфта аз устод ба шогирд чун мероси аҷдодӣ омада расидааст. дар роҳи нигаҳдории ин ганҷинаи бебаҳо мероси мусиқии суннатии тоҷик давоми солҳои зиёд устодони барҷастаи тоҷик нақши назаррас гузоштаанд. аз ин ҷост ки рӯзторӯз садову навои ин шоҳкории ҷовидона бо дарди мардум пайванд гашта зиндагии мардумро тараннум менамояд ва насли ҷавон ба он бештар рӯ меоранд. шашмақоми тоҷик аллакай аз ҳамин яъне шаш маълум аст ки яъне ин моли тоҷик аст. ин шиносномаи миллати тоҷик аст ва ин дар ҳақиқат илм аст ва як илми бузург аст ки имрӯзҳо тамоми устодоне ки имрӯз дар ин самт намуданд хеле заҳматҳои шоҳиён карданд ки барои мо то ба замони мо омада расиданд ва имрӯзҳо миллати тоҷик бояд ифтихор кунад ки дар тоҷикистон чунин мусиқии бузург аст ва вуҷуд дорад. бояд ҳар яки мо вазифадор бошем ки ҳамин мусиқии миллии шашмақомро пос дорем. ба таъкиди ҳолдонҳои соҳа дар замони соҳибистиқлолии мамлакат санъати шашмақом мақому манзилати хоса пайдо намуд. маҳз дар замони истиқлоли тоҷикистон рушди шашмақом ҳамчун падидаи аслии ҳунари миллати тоҷик аввалин маротиба дар таърих зери сарпарастии давлат қарор гирифт ва ин иқдоми бузург имконияти тозаеро барои ба мардум дастрас намудани ин шоҳасари мусиқӣ фароҳам овард. бо талошу заҳматҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар даврони соҳибистиқлолии
кишвар сиёсати фарҳангии ҷумҳурии Тоҷикистон рушду таҳким ёфт ва шашмақом шомили феҳристи мероси ҷаҳонии ЮНЕСКО шудааст, ки боиси ифтихори тоҷикистониён мебошад. ба назири ҳолдонҳои соҳа ин мероси пурғановати миллӣ, яъне шашмақом, чун рукни таърихи миллат аз насл ба насл гузашта, чун арзиши миллӣ умри ҷовидона касб менамояд. яке аз шоҳкориҳои бузурги санъати классикии тоҷик шашмақом ба ҳисоб рафта дар даврони соҳибистиқлолии кишвар рушду такомул ёфта, ҳамасола 12 май дар саросари кишвар рӯзи шашмақом таҷлил мегардад. имрӯз мардуми фарҳангии Исфара, алалхусус дӯстдорон ва алоқамандону ҳаводорони мусиқии асил рӯзи шашмақомро ба таври шоиста таҷлил намуданд. дар раванди ҷамъомадии тантанавӣ таъкид гардид, ки шашмақом ҳамчун шоҳасари мусиқии суннатии халқи тоҷик дар баробари шоҳкориҳои адабиёти классикии мардуми тоҷик ҷой дошта, ғанибахши хазинаи фарҳанги миллат маҳсуб меёбад. санъати шашмақом хазинаи нодири миллати тоҷик аст, ки сафту таронаҳои он бо манзалату маърифаташ дар замири инсон фазилатҳои накӯӣ, ватанпарастӣ, хештаншиносиро бедор намуда, ҷаҳони андеша ва зеҳниятро ҷилои нав мебахшад. гуфта шуд, ки мероси пурмоя ва гаронқадри ниёгони бозаковат ва ҳунарманд санъати мақомхонӣ дар Исфара эътибори хоса дорад. бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр, ансамбли халқии шашмақом расман ҳамчун ансамбли давлатӣ фаъолият дорад ва дар тамоми чорабиниҳои фарҳангӣ фаъолона иштирок менамояд. ҳамзамон имрӯзҳо дар назди ансамбл ҳунармандони наврас аз устодони санъат нозукиҳои шашмақомро меомӯзанд. шашмақом ифтихори халқи тоҷик аст. шашмақом орияти халқи тоҷик аст. шашмақом ин миллати тоҷика муарриф мекардагӣ яке аз соҳаҳои асосӣ ҳисоб мешавад. ансамбли шашмақоми шаҳри Исфара бо роҳбарии ҳунарманди халқи тоҷикистон Исроил Файздинов хеле равнақ ёфтагӣ, хеле корҳои бисёр мекунад. назди мардуму баромад мекунем. бояд ки шашмақом ҳамеша равнақ ёбад, чунки ин ифтихори мо. дар идома ба ҳозирин дастагули тарона ва навоҳои марғуби классикӣ пешниҳод карда шуда, мақомсароёну шогирдони даста бо сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ сарфароз гардиданд. ҳамасола 12 май дар Тоҷикистон рӯзи шашмақом санъати мусиқии классикии тоҷик таҷлил карда мешавад. Собир Аюбӣ, Саҳбони Қурбон, шаҳри Исфара, Ахбор. давоми чанд рӯз дар кишвар даври аввали озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст ҷараён дорад. даври дуюми озмуни мазкур дар ноҳияи шоҳмансури шаҳри Душанбе дар вазъияти тантанавӣ оғоз шуд. шарҳи бештар дар таҳияи ҳамкоронамон. омодагии ҷиддӣ, боварӣ ба худ ва иродаи қавӣ бо ҳамин шакл довталабони даври аввали озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст дар ноҳияи Шоҳмансур иштирок карда миёни ҳам рақобати зеҳнӣ хоҳанд кард. таъкид шуд, ки солту сол зиёд гардидани ҳаҷми маблағ барои ғолибону ҷоизадорон нишонаи возеҳи таваҷҷӯҳи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон хулоса пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ин раванд мебошад. ҳамин аст ки теъдоди иштирокдорон солту сол зиёд гардида, имкониятҳо низ дар ин раванд барои довталабон фарохтар мегардад. қобили қайд аст, ки агар соли 2024 дар ноҳияи Шоҳмансур теъдоди умумии иштирокдоронро дар даври ноҳиявии озмуни фуруғи субҳи донои китоб аст 1050 нафар ташкил медод, ин нишон дод имсол ба 1400 нафар баробар гардид. ин шаҳодати гуфтаҳои болост. озмун аз рӯи 4 номинатсия адабиёти классикӣ, адабиёти муосир, адабиёти бачагона ва адабиёти ҷаҳон баргузор карда мешавад. даври ноҳиявии озмуни фуруғи субҳи донои китоб аст дар ноҳияи Шоҳмансур давоми 2 рӯз идома карда беҳтаринҳо ба даври шаҳрӣ рохат меёбанд. дар шаҳри Ваҳдат даври шаҳри озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст идома дорад, ки дар он 231 нафар иштирокчӣ донишу маҳорати суханварии хешро пешниҳоди аъзои ҳакамон намуда истодаанд. озмун бо тағйироти нав аз рӯи низомнома роҳандозӣ гардида, дар он шаҳрвандони хориҷӣ низ метавонанд иштирок намоянд. гузориши Маҳмадалӣ Абдукарим дар ин хусус.
شرکت فعالانه 5796 نفر و از این شماره 5596 نفر خوانندگان 153 مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی ریاست معارف شهر وحدت در دور اولی آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانایی کتاب است بازگوی آن است که نسل نورس و در مجموع اهل جامعه مملکت با هدایت‌های راهنمونساز و معارف پرورانه پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان امروزها رو به مؤسسه‌های فرهنگی آورده وقت خود را بیشتر به مطالعه کتاب صرف می‌نمایند. آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانایی کتاب است در اساس امر پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان از سال 2019 این جانب در مملکت دایره برگزار می‌گردد. آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانایی کتاب است تحت سرپرستی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان سال هفتم است که در مملکت برگزار گردیده. هدف اصلی آزمون پیش از همه بلند برداشتن ذوق کتابخوانی، تقویت نیروی ذهنی، دریافت چهره‌های نوی سخنور و سخندان، ارج گذاشتن به ارزش‌های ملی و فرهنگی، انکشاف قابلیت ایجادی، تحکیم احساس خودآگاهی و خودشناسی، تکمیل ذخیره لغوی، تقویت جهان معنوی میان اهالی کشور از جمله خوانندگان مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی، خوانندگان و دانشجویان مؤسسه‌های تحصیلات ابتدایی میانه و عالی کسبی، بعد از مؤسسه‌های تحصیلات کسبی، آموزگاران همه زینه‌های تحصیلات، خادمان علمی و ادبی مؤسسه‌های علمی و ایجادی، فرهنگ و صنعت، کلانسالان، نمایندگان کسب و کار گوناگون و دیگر طبقه‌های اهالی کشور دایر می‌گردد. من خیلی خرسندم که در آزمون فروغ صبح دانایی کتاب است اشتراک کرده ایستادم. البته آنهایی که پیوسته کتاب مطالعه می‌کنند درس آدم و مردانگی می‌آموزند. از این رو کتاب دوستی بهترین انسان و راهنمای زندگی است. بیهوده نگفتند به مردم بهترین هنر و دانایی خرد است. پس بیایید همسالان عزیز کتابخوان و کتاب دوست باشیم تا در آینده سهم خود را در تاجیکستان عزیز خود گذاریم. در دور شهری آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانایی کتاب است غالبان دور اول آزمون 231 نفر از روی 4 نامیناسیا ادبیات کودکان و نورسان، ادبیات کلاسیک تاجیک، ادبیات معاصر تاجیک و ادبیات جهان شرکت می‌ورزند. هر یک اشتراکچی در دور شهری آزمون آمادگی خوب گرفته مقصد دارند که به دور نهایی آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانایی کتاب است راه یافته صاحب جایهای نمایان گردند. محمد علی عبدالکریم ایوبی محمورات، وحدت اخبار. مسئولان مقامات داخلدار جمهوری تاجیکستان در فدراسیون روسیه در دایره نقشه‌چهاربینی‌های مکمل جهت بلند برداشتن احساس خودشناسی، وطندوستی، پاسداری، ارزش‌های فرهنگ ملی و روند تحصیل با جوانان تاجیک که در دانشگاه و دانشکده‌های عالی فدراسیون روسیه با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان تحصیل علم می‌کنند واخوری انجام دادند. گزارش ابراهیم نظرالله‌زاده و خورشید سید احمد. مسئولان سفارت جمهوری تاجیکستان در فدراسیون روسیه از روند تحصیل و شرط و شرایط بود و باش دانشجویان تاجیک در دانشکده تکنولوژی مسکو از نزدیک شناس شده با رئیسات دانشگاه واخوری انجام دادند. دایر به آماده‌سازی متخصصان، راه‌اندازی تجربه آموزی، زیاد نمودن بورسیه‌ها برای دانشجویان تاجیک جهت تحصیل در دانشکده تکنولوژی مسکو تبادل افکار صورت گرفت. ذکر شد که دانشجویان تاجیک در این مؤسسه تحصیلات عالی تحصیل خوب و نمونه‌وار داشته در چهاربینی‌ها و محفل‌های مختلف دانشگاهی فعالانه اشتراک می‌نمایند. حکومت جمهوری تاجیکستان برای تامین پوره اقتصاد ملی با متخصصان ورزیده و کسبی تدبیرهای عملی را راه‌اندازی کرده ده‌ها هزار جوان لیاقتمند و زباندان را به پیشرفته‌ترین دانشگاه‌های جهان سفربر نموده است. در ادامه ملاقات نقطه‌های پیام نوبتی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان با مجلس عالی جمهوری تاجیکستان و دستاوردهای مملکت در ساحه‌های مختلف شرح داده شد. تاکید گردید که تاجیکستان در عرصه بین‌المللی چون کشور تشبثکار و پیشاهنگ در حل مسائل مربوط به آب و اقلیم اعتراف شده است.
дар рафти суҳбат донишҷӯёни тоҷик иброз доштанд ки аз шароити мусоиди фароҳам буда барои андохтани дониш ва рушди ҳамаҷонибаи малакаашон самаранок истифода мебаранд ва дар оянда дар рушди иқтисоди ватани муқаддасамон тоҷикистон саҳми назаррас мегузоранд. дар идома зикр шуд ки хатару таҳдидҳои замони муосир аз ҷумла зуҳуроти терроризму экстремизм ҳаёти осоиштаи сокинони сайёраро ноором сохта гурӯҳҳои ифротӣ барои пиёда намудани мақсадҳои ғаразноку зидди инсонияшон баъзе ҷавонони ноогоҳро бо роҳи фитнаву фиреб ба доми худ меафтонанд. дар чунин вазъият барои ҳар як фард хоса ҷавонон доштани ифтихори миллӣ ҳисси худшиносиву худогоҳӣ бисёр муҳим буда донистану ҳифз кардани таъриху арзишҳои фарҳанги миллат ва манфиатҳои халқу давлат шарту зарур аст. иброҳим назлузода, хуршеди саидаҳмад, Федератсияи Русия, ахбор. дар доираи робитаҳои дӯстона байни кишварҳои узви як камарбанд як роҳ ҳамоишу мулоқот ва барномаҳои омӯзишӣ доир карда мешавад ки ин иқдомҳо барои тақвияти ҳамгироӣ замина мегузорад. дар ҳамин замина дар ҷумҳурии мардумии чин барномаи омӯзишӣ барои роҳбарони ҷавони ташкилотҳои рӯзноманигори кишварҳои узви як камарбанд як роҳ баргузор гардид. азизаи қобил аз ҷумҳурии мардумии чин гузориш омода намудааст. барномаи омӯзишӣ барои роҳбарони ҷавони ташкилотҳои рӯзноманигори кишварҳои узви як камарбанд як роҳ ин навбат дар шаҳри Пекин ва Нанчанги ҷумҳурии мардумии Чин ба роҳ монда шуд. пас аз соҳибистиқлол гаштани ҷумҳурии Тоҷикистон дар заминаи сиёсати дарҳои кушода, Тоҷикистон робитаи дуҷонибаву бисёрҷонибаро бо кишварҳои ҷаҳон ва созмону ташкилотҳои байналмилаливу минтақавӣ аз ҷумла ташаббуси як камарбанд як роҳ ба роҳ монд. ташаббуси мазкур метавонад ба Тоҷикистон дар татбиқи стратегияи миллии рушд барои давраи то соли 2030 ва ноил шудан ба ҳадафҳои рушди устувор мусоидат намояд. иштироки Тоҷикистон дар ин ташаббус ҳамчун кишваре ки ба баҳр баромад надорад ба рушди иқтидори транзитии он мусоидат намуда рушди муштарак ва некуаҳволии мардумонамонро таъмин намояд. татбиқи муштараки барномаҳо ва лоиҳаҳое ки ба ҳавасмандгардонӣ ва ҷорӣ намудани моделҳои истеҳсолот ва истеъмол, таъсиси ҷойҳои корӣ, паст кардани сатҳи камбизоатӣ ва нобаробарӣ нигаронида шудаанд, метавонанд барои расидан ба ҳадафҳои умумӣ дар ин самт мусоидат намояд. ташаббуси як камарбанд як роҳ саривақтию муносиб мебошад, зеро он манфиатҳои иқтисодии кишварҳоро таҷассум ва муттаҳид мекунад. чунки ҳадафи асосии ин ташаббус ҳавасмандии рушд ва шукуфоии умум ки бар принсипҳои истифодаи муштараки афзалиятҳои ҳар якҷониб барои некуаҳволии ҳамаи давлатҳои қадқади роҳи абрешим асос ёфтааст мебошад. ҳудуди Тоҷикистон ки дар чороҳаи машҳури роҳҳои тиҷоратии шарқу ғарб қарор дошт, аз даврони қадим дар тиҷорати байналмилалӣ ва рушди муносиботи бисёр асраи кишварҳои Авроосиё ҷойгоҳи хосро ишғол менамуд. таҷриба имкониятҳои технологии инноватсионӣ ва сармоягузории кишварҳои иштирокдори ташаббуси як камарбанд як роҳ метавонанд дар татбиқи муштараки лоиҳаи муҳиму инфраструктури ояндадор ва таҳкими робитаи кишварҳои узв дар бахши рӯзноманигорӣ истифода шаванд. дар сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷумҳурии исломии Покистон чорабинии фарҳангӣ бахшида ба ҷашни байналмилалии Наврӯз бо шукӯҳу шаҳомати хос ва дар фазои тантанавӣ баргузор гардид. гузориши навбатӣ. дар сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷумҳурии исломии Покистон чорабинии фарҳангӣ бахшида ба ҷашни байналмилалии Наврӯзи оломафрӯз бо шукӯҳу шаҳомати хос ва дар фазои тантанавӣ баргузор гардид. дар чорабинии мазкур намояндагони мақомоти давлатӣ, корпуси дипломатии муқимии Исломобод, тоҷикони муқимии Покистон, донишҷӯёни тоҷик, соҳибкорон ва васоити ахбори омма иштирок намуданд. иброз гардид ки бо ташаббуси роҳбарони давлатҳои ҳавзаи Наврӯз аз ҷумла асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ин ҷашни бостонии байналмилалӣ гардида он дар феҳристи мероси ғайримоддии ЮНЕСКО қарор дода шудааст. ҷашни Наврӯзи бостонӣ бо баргузории намоиши коллексияи либосҳои миллӣ ва барномаи фарҳангии рӯҳияи ҳозиринро шод гардонид.
дар чорабинӣ расмҳо, либосҳои миллӣ, асбобҳои мусиқии маҳсули dastoни пуреъҷози ҳунармандон ва дигар намунаи маҳсулоти тарғибкунандаи ҳунарҳои мардумии Тоҷикистон намоиш дода шуд. Инчунин ба таваҷҷӯҳи иштирокчиён наворҳои муаррификунандаи Тоҷикистон ва таронаҳои ҷолиб пешниҳод гардиданд. дар яке аз гӯшаҳои толор дастархони идона ва рамзҳои наврӯзӣ ҳафтсину ҳафтшин ташкил шуда хӯрокҳои миллӣ инчунин маҳсулоти хушкмеваи ватанӣ ба намоиш гузошта шуд. дар шаҳри Хорух бо мақсади дастгирӣ ва ҳавасмандсозии ҷавонони фаъол ҳамоиш баргузор гардид. дар ин чорабинӣ ҷавонони касбу кори гуногун ва хонандагони фаъол аз шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон иштирок намуданд. шарҳи бештар дар гузориши Моҳираи Тоир. дар заминаи дастгириҳои пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти рушди соҳаи маориф ва таълиму тарбияи насли ояндасози кишвар иштироки фаъолонаи толибилмони муассисаи таълимии миёнаи умумии қаламрави вилоят дар озмунҳои фаннии ҷумҳуриявӣ ва берун аз он бештар гардида истодааст. дар маркази маъмурии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон шаҳри Хорух вохӯрии мушовири бахши рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеаи дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо гирандагони идрори президентӣ аз шаҳру ноҳияҳои вилоят доир гардид. гуфта шуд ки ҷиҳати ҷалби ҳарчи бештари насли наврас ба азхудкунии илму дониш ҳамчун қиши ояндасози ватан маблағҳои махсус аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ихтисос дода мешаванд. аз ҳар як иштирокчӣ даъват карда шуд ки минбаъд низ мақоми худро дар ҷодаи азхудкунии илму дониш ва технологияи муосир гузошта дар пешрафту шукуфои ин ватан саҳмгузорӣ намуда бошанд. дар маросими чорабинӣ ба ҳар як иштирокчӣ эдрор пули ба маблағи зиёда аз 7000 сомонӣ дар вазъияти тантанавӣ супурда шуд. Шайна Мабадқадамова ҳастам, хонандаи синфи даҳуми муассисаи таълимии давлатии мактаби президентӣ барои кӯдакони болаёқат дар шаҳри Хорухи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон. ғолиб ва иштирокчии чандин озмунҳои ҷумҳуриявӣ аз қабили озмуни ҷумҳуриявӣ фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст, библия марафон, маснавихонӣ, шоҳномахонӣ ва дигар озмунҳо. ҳамчунин ба ғайр аз иштирок дар озмунҳои ҷумҳуриявӣ соли гузашта имтиҳон супоридам барои гирифтани стипендияи президентӣ ва хушбахтона имсол ман гирандаи стипендияи президентӣ ҳастам. миннатдории самимии худро ба пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем ки барои мо кӯдакону наврасон чунин шароитҳои хубро фароҳам овардаанд. бояд гуфт ки дастрасӣ ба идрори президентӣ барои ҳар як наврас боиси сарфарозӣ буда ба воситаи ин гуна имконот метавонад дар баландбардоштани малакаи дониш ояндаи босуботи хеш бо пайдо намудаи мақоми арзанда дар ҷомеа таъмин намоянд. Моҳираи Тоҳир, Муборакшоҳи Рустам, вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, ахбор. ҷамоати деҳоти моғиёни шаҳри Панҷакин нақшаи созандагӣ ва бунёдкорӣ бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлатиро ки бунёду навсозии 39 иншоотро дар бар мегирифт пурра ба анҷом расонид. акнун масъулон дар ҳамкорӣ бо сокинони соҳибкорон ния доранд то ҷашни ин санаи муҳими таърихӣ боз 24 иншооти дигарро сохта ба истифода супоранд. Далери Бозор гузориш медиҳад. деҳоти моғиён яке аз ҷамоатҳои дурдасти шаҳри Панҷакин ба шумор рафта, деҳаи наздиктаринаш аз маркази шаҳр дар масофаи 40 километр ва дуртаринаш 75 километр ҷойгир мебошад. иқдоми сокинон ва соҳибкорони ин деҳот ҷиҳати дар амал татбиқ намудани сиёсати бунёдкоронаи ҳукумати кишвар ва самт гузоштан дар корҳои созандагиву бунёдкорӣ боиси дастгирӣ мебошад. сокинони ин ҷамоат дастуру ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ҷиҳати ободу зебо гардондани ҳар кӯчаву маҳал ва деҳаҳои худ сармашқи кор намуда дар сохтмони иншооти гуногун аз қабили роҳу пул, марказҳои хизматрасонӣ, кашидани оби нӯшокӣ ва полизӣ ва дигар ободкориҳо дастҷамонаву якдилона иштирок намуда дар беҳтар гардидани инфраструктури соҳа саҳми худро гузошта истоданд. бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷамоати деҳоти моғиён аҷзои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати шаҳри Панҷакин ба мо суини иншоот нақша гузориш карда шуда буд ки мо ба пуррагӣ ба итмом расондем. иловатан 19 иншооти дигар сохта ба истифода додем. айни замон дар ҳудуди ҷамоати деҳоти моғиён зиёда аз 24 иншоотҳо ба корҳои сохтмонӣ рафта истодааст. аз он ҷумла хати оби нӯшокӣ ва полизӣ дар деҳаи Хурмӣ ки зиёда аз 9 километрро дар бар мегирад ба маблағи 3,5 миллион сомонӣ, дар деҳаи пули Гирдоб аз ҳисоби
шахсони саховатманди ҳамун гузари нови қишлоқи ҷамоат диёти моғиён зиёда аз 8 километр ба маблағи 1 миллион 600 ҳазор сомонӣ ба ғайр аз ин дар деҳи сор майдончаи варзишӣ дар деҳи сор симфонияи иловагӣ иловатан соли гузашта 6 симфония имсол 3 симфонияи иловагӣ сохта истоданд дар ҳудуди ҷамоати диёти моғиён роҳҳоро ба мунфаршкарӣ сар карданд ки соли гузашта қариб зиёда аз 19 километрро ба итмом расонем айни замон дар баъзе деҳаҳо барои мунфарш кардани роҳ ҳозир корҳои ободонӣ рафта истодааст. дар маркази ҷамоат беморхонаи минтақавӣ бо мусоидати мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр аз ҳисоби ҷавонони ватандӯст ва сокинони деҳа пурра таъмиру навсозӣ гардидааст. имрӯз дар ин макон имкон фароҳам омадааст ки даҳҳо нафар ниёзмандон дар зери назари табибони ботаҷриба ба табобат фаро гирифта шаванд. тибқи иттилоъ соли гузашта ба тариқи ҳашар дохили бино аз таъмири ҷорӣ бароварда шуда буд ва имсол бошад боми онро пурра дигар намуданд ки ин имкон медиҳад то бинои солҳои зиёд хизмат намояд. имрӯзҳо дар саросари ҷумҳурӣ оиди 35-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии тоҷикистон корҳои ободонию созандагӣ ба маром идома дорад. инчунин дар беморхонаи мо бо дастгирии як қатор ҷавонони бо нангу номуси деҳа болопӯши беморхона бо маблағи 80 000 сомон пурра аз навсозӣ гардид. дар ин ҷо ҳамзамон аз ҷониби ҷавонону соҳибкорони минтақа бозори марказии ҷамоат таъмиру таҷдид гардида мутобиқ ба талаботи муосиру замонавӣ навсозӣ мегардад. бозори мазкур солҳои пеш сохта шуда ба таъмир ниёз дошт. акнун он дуошона сохта мешавад ва баъди бунёду ба истифода додани он соҳибкорон аз шароити замонавии кору хизматрасонӣ баҳравар мегарданд. ҳамчунин дар ин ҷо аз ҷониби сокини ҳамин деҳа соҳибкор Далер Юсупов дар масоҳати 600 як замини ҷудо гардида гармхонаи замонавӣ сохта шудааст ки дар он лимӯ, мандарин, киви ва дигар анвои сабзавоту меваҷот парвариш меёбад ки ба ин васила сокинони минтақа тамоми сол ба маҳсулоти тару тозаи кишоварзӣ дастрасӣ пайдо карданд. Далери бозор, Шаҳбоз Қурбонзода, шаҳри Панҷакент, Ахбор. дар 48 корхонаи саноатии шаҳри Гулистон наздики 100 номгӯи молу маҳсулоти саноатӣ истеҳсол карда мешавад ва аксари маҳсулоти истеҳсолӣ воридот ивазкунанда ва ба содирот нигаронидашуда мебошанд. ҷамъияти саҳомии кушодаи қолинҳои қайруқум давоми чанд соли охир бо ворид намудани технологияи нав, беҳтар кардани сифати маҳсулоти истеҳсолӣ дар баробари таъмини бозори дохилӣ содироти маҳсулоти ватаниро ба хориҷи кишвар афзун намудааст. гузориши Маҳмуд Аҳмадзода ва Дилшод Юсуф. таи солҳои охир дар раванди саноатикунонӣ бо сурати мамлакат ташкили корхонаҳои нав, баланд бардоштани иқтидор ба роҳ мондани истеҳсоли маҳсулоти воридотивазкунанда дар баробари таъмини бозори дохилӣ содироти молу маҳсулоти корхонаҳои мамлакат ба хориҷи кишвар афзоиш ёфт. қабул ва татбиқи барномаи рушди қолинбофӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2025 имкон дод ки дар ҷамъияти саҳомии кушодии қолинҳои қайруқум ҳаҷми истеҳсоли қолин ки дар солҳои 2013-2020 1 миллион 770 ҳазор метри мураббаъро ташкил медод, бо нав кардани дастгоҳу таҷҳизоти истеҳсолӣ дар соли 2024 истеҳсоли қолин ба 3 миллион 300 ҳазор метри мураббаъ расонида шавад. имтиёзҳои давлатӣ дар самти вориди технологияи нав имконият дод ки ба корхона дастгоҳу таҷҳизоти нав аз хориҷи кишвар баҳри коркарди ашёи хом истеҳсоли қолин бо рангу тобиши хоса ворид карда шавад ва нисбат ба дастгоҳҳои қаблӣ кори таҷҳизоти нав 15-20 маротиба зиёд буда маҳсулнокии кор ва истеҳсолро зиёд намуд. бо назардошти аҳамияти соҳаи саноат дар ҳалли масъалаҳои иқтисодии иҷтимоӣ аз ҷониби президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон рушди соҳаи саноат омили муҳими пешравии милбаъди Тоҷикистон арзёбӣ карда шуда саноаткунони босторити кишвар ҳадафи 4 миллӣ эълон карда шуд ки мо синатчон ин иқтидоми пешвои миллатро пурра дастгирӣ мекунем. пас аз қабул кардани барномаи рушди қолинбофӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2025 ҳаҷми миёнаи солонаи ин нишондиҳанда 3 миллион 27 ҳазор метр мураббаъ ва худи соли 2024 ин нишондиҳанда зиёда аз 3 миллион 300 ҳазор метри мураббаъ ташкил намуд. дар ҷамъияти саҳомии кушодии қолинҳои қайруқум фаъолияти истеҳсолиро пурра 500 нафар коргарону мутахассисони маҳаллӣ пеш мебаранд. бо ташкили хатҳои нави технологӣ дар корхона истеҳсоли қолинҳои тафсингӣ нақшзада ба роҳ монда шуд ки қаблан аз хориҷи кишвар воридоти нави қолинҳо ба Тоҷикистон зиёд буд. истеҳсоли ватанӣ на танҳо ба таъмини бозори дохилӣ мусоидат намуд,
балки содирот ба хориҷи кишвар афзоиш ёфт. айни вақт мо маҳсулоте ки имрӯз истеҳсол мекунем ба давлатҳои хориҷӣ аз он ҷумла ба ҷумҳурии Ӯзбекистон, Қазоқистон ва Русия содирот намуда истодаем. дар оянда низ мо кӯшиш ба харҷ менем ки зимини ворид намудани дастгоҳу теҷҳизотҳои муосиру ҳозирзамон ҳаҷми истеҳсолотро зиёд намуда дар як вақт саҳми худро дар саноати кунонӣ бо сурати кишвар гузорем. таври масъулини корхона иброз доштанд дар баробари зиёд намудани ҳаҷми истеҳсол дар рафти кор таваҷҷӯҳ ба сифати он бештар зоҳир карда мешавад. зеро таваҷҷӯҳи харидори хориҷӣ ба сифати маҳсулот бештар буда, қолинҳои истеҳсолии ҷамъияти саҳомии кушодии қолинҳои Хайроқум дар бозори хориҷӣ мавқеи хешро устувор сохта, сол аз сол ҳаҷми содироти қолин зиёд мегардад. аз истифодаи оқилонаи қитъаҳои замини назди ҳавлигӣ дар баробари таъмини эҳтиёҷоти аҳли оила сокинони деҳот метавонанд захираи дусолаи маҳсулот ва аз ҳисоби фаровон ҳосили бозорҳои дохилиро низ бо сабзавоти тару тоза таъмин намоянд. шарҳи бештар дар таҳияи Гулчеҳраи Саттор. дар ноҳияи Мирсаид Алии Ҳамадонӣ қитъаҳои замини наздиҳавлигие ки ба гурӯҳи заминҳои корами обӣ дохил мешаванд 1796 гектарро ташкил медиҳаду мардумонаш бо шукргузорӣ аз ватани ободу осуда барои баландбардоштани сатҳи зиндагӣ аз ҳама имкониятҳо самаранок истифода мебаранд. саҳмдорони деҳот баробари дамидани субҳ аз пайи кору ободии рӯзгоранду дар қитъаи замини наздиҳавлигии худ на танҳо истеҳсоли маҳсулоти ниёзи аввал ҳамчунин ба парвариши чорвою парранда низ машғул шуда аз ин ҳисоб низ маҳсулоти аз лиҳози экологӣ тоза истеъмол менамоянд. аъзоёни ин хонавода баробари истеҳсоли картошка, сабзавот, полезӣ ва дигар лӯбиёгию ғалладонагиҳо ҳамчунин аз меваи тут ва чормағз самарабахш истифода бурда барои зимистону баҳор низ ин меваҳо ва дигар сабзавотро дар шакли хушку консервакунонидашуда захира менамоянд. мо аз заминҳои наздиҳавлигиамон ҳама маҳсулотҳои ниёзи аввалро таъмин мекунем. масалан картошка, сабзавотҳо, полезӣ, помидор, бодиринг, ҳама намуди маҳсулотҳои ниёзи аввалро таъмин мекунем ва дар рӯзгори ҳаррӯзаамон истифода мебарем. нағз истифода барем 750-800 кило картошка аз 1,5-2 сотих ҳар сол маҳсулот ҷамъ меоварем ва ҳосили дуюм истифода мебарем. захира мекунем масалан тути қоқ, чормағз, олу, зардолу. таҷрибаи солҳои гузашта нишон медиҳад ки дар натиҷаи риояи агротехникаи парваришу нигоҳубини дуруст ҳосили фаровони картошкаю дигар сабзавоту полезӣ гирифтан мумкин аст. мо ин маводи ғизоиро дар таххонаи махсус нигоҳ дошта то омода шудани ҳосили нав истифода мебарему эҳтиёҷоти аҳли хонаводаро аз ҳисоби маҳсулоти худӣ таъмин месозем, мегӯяд ин хоҷагидори бо таҷриба. сокини деҳоти меҳнатободи ноҳияи Мирсаид Алии Ҳамадонӣ Ҳасан Пирзода аз ҳисоби самараноку оқилона истифода бурдани қитъаи замини наздиҳавлигиаш ҳосили фаровони картошка, сабзавот, полезӣ ва ғалладонагию мева ба даст оварда аз самари меҳнат рӯзгори ободу зиндагии бобаракат дорад. ғайр аз қитъаи замини наздиҳавлигӣ аҳли ин оила дар масоҳати 1 гектар замине ки аз ҳисоби саҳмашон хоҷагии деҳқонӣ ташкил намуда буданд дар ин масоҳат гандуму дигар зироати заруриро кишт намуда ҳосили дилхоҳ ба даст овардаю рӯзгорашонро аз ҳисоби меҳнати аҳлона сол аз сол ободтар месозанд. бо истифода аз имкони мавҷуда агар ҳар як сокини деҳот аз субҳ то шом пайи беҳбудии рӯзгори аҳли хонавода талош намоянд дар маҷмӯъ ободию пешравии аҳли ҷомеа таъмин мегардад. кишоварзони ноҳияи восеъ ба масъалаи кишту парвариши зироатҳои кишоварзӣ таваҷҷӯҳи хоса равона намуда дар фаровонҳосилии маҳсулоти кишоварзӣ ва таъмини амнияти озуқаворӣ саҳм мегузоранд. тафсилоти бештар дар гузориши Анваршоҳ Сайдализода.
дар деҳаи туғистони ҷомати деҳоти миралиободи ноҳияи восе аҳли оилаи абдуҷабборовҳо ба масъалаи истифодаи ҳар поча замини назди ҳавлигӣ бардошти ҳосили хуби зироятҳои кишовардӣ ва гулпарвардию зебоипарастӣ майли беандоза доранд. ин оилаи заҳматкаш муносибат бо замин ва самараи хуби меҳнатро кайҳо боз дарк намуда дар қитъаи назди ҳавлии худ тамоми навъи зироятҳои кишовардиро корида парвариш менамоянд. имсол аҳли ин хонавода бо истифодаи самараноки замини назди ҳавлии худ ҳама гуна сабзавот ва зироятҳои полизиро киш намуда аллакай нашунамои хуби онҳо ба мушоҳида мерасанд ки бевосита аз заҳмати софтилонаи ин оила шаҳодат медиҳанд. тавре иттилоъ дода шуд, майдони умумии қитъаи назди ҳавлигии оилаи абдуҷабборовҳо 30 сотихро дар бар гирифта, дар он пунбадона, 3 нав қаламфури булғорӣ, намудҳои гуногуни кабудиҳо, пиёз, картошка, помидор, тарбузу харбуза, каду ва ҷуворимакка киш карда шудааст. маданияти истифодабарии замин аз ҷониби ин оилаи заҳматқарин бешак хуб эҳсос карда мешавад ки шоистаи таҳсин мебошад. оқилона ва самаранок истифода бурдани заминҳои назди ҳавлигӣ дар ҳудуди ҷамоати деҳоти миралиобод хуб ба роҳ монда шуда, ҳар як оила аллакай дарк кардааст барои ғанӣ гардондани буҷети оилаи худ заминҳои назди ҳавлигиашонро самаранок ва оқилона истифода мебаранд. албатта ин яке аз оилаҳои пешқадам мебошад ки замини назди ҳавлигиашонро тамоми намуди маҳсулотҳоро поштаанд ки барои сатҳи сифати зиндагонияшон мебошад. дар қитъаи наздиҳавлигии оилаи абдуҷабборовҳо баробари кишту парвариши сабзавоту полезиҳо инчунин ҳама намуди дарахтони мевадиҳанда аз қабили нок, себ, гелос, ангур, олу, чормағз парвариш карда мешаванд ки айни ҳол ғарқи ҳосил мебошанд. ҷиҳати иҷрои дастуру ҳидоятҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бобати истифодаи самараноки замин ба гардиши кишоварзӣ ворид намудани заминҳои бекорхобида, ташкили боғҳои интенсивӣ ва фароҳам сохтани ҷойҳои корӣ аз ҷониби ин оилаи меҳнаткаш дар деҳаи туғзори ҷомати деҳоти миралиободи ноҳияи восе дар майдони умумии 35 гектар замин ки солҳои зиёд инҷониб бекор хобида буд, хоҷагии деҳқонӣ ташкил карда шудааст. дар майдони 11 гектари хоҷагӣ боғи интенсивӣ бунёд ёфта, дар он себ, нок, бодом, инчунин дар 1 гектари дигар ангурбоғ ташкил карда шудааст. ниҳолони шинонидашуда аз хориҷи кишвар ворид гардида, дар онҳо бештар серҳосилӣ мушоҳида мешавад. ин ниҳолон ҳамагӣ 3-4 сола буда, бо вуҷуди ин аллакай самараи хуб ба бор оварда, ҳосили онҳо ба содирот нигаронида шудааст. дар ин баробар боз хоҷагидорон ҳосили ангурро бе истифодаи технология ва маводи кимиёвӣ хушк карда, бо нархи дастрас пешниҳоди харидорон менамоянд ки чунин раванди кор ҳам аз лиҳози иқтисодӣ ва ҳам аз ҷиҳати экологӣ манфиатовар мебошад. дар хоҷагӣ мо обчакорӣ ҳам дорем, токпарварӣ ҳам дорем, моҳипарварӣ ҳам дорем. аслан ангурои мо кишмиш мебошад, мавиз мешаванд бе ягон химикат. бо дар назардошти дарёфти манфиати бештари иқтисодии хоҷагидорон инчунин дар майдони умумии 10 гектари хоҷагӣ ҳавзҳои моҳипарварӣ ташкил карда, навъҳои моҳии асиётра, амури сафед, сарзан ва зағораmoҳиро парвариш менамоянд. тибқи таҳлили хулосаи коршиносон, истеҳсоли моҳӣ дар вилояти хатлон ба маротиб афзуда бошад ҳам ҳоло низ талабот ба ин намуд ғизо дар бозори истеъмолӣ зиёд мебошад. аз чуқурии 90 метр об бароварда шуда барои ҳавзҳои моҳипарварӣ ва боғтокзорҳо хоҷагидорон ба таври хуҷҷорӣ аз он васеъ истифода менамоянд. 25 000 моҳича овардагием айни ҳол калон карда шудем. ояндаҳо нақша дорем ки 3 сол кала моҳиро ба бозор барорем. ба иттилои мутахассисон, бунёди боғҳои интенсивӣ дар шароити имрӯза барои сарфаи об ва боло бурдани сифату ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишовардӣ мусоидати фаъол мекунад. хоҷагидорон ҷиҳати самаранок истифодабарии заминҳои дар ихтиёрдоштаи худ, ҷорӣ намудани технологияҳои инноватсионӣ ва агротехникаи пешрафта, аз ҷумла баҳри бунёди боғҳои суперинтенсивӣ аз бун ниятҳои нек доранд. дар баробари фаъолияти хубу заҳматҳои рӯзмарра, хоҷагидорон ҳамчунин баҳри нигоҳдории табиати зебои ин диёр, гулу буттаҳои рангорангу ороишӣ шинониданд ки аз зебоипарастӣ ва маданияти баланди истифодабарии замини оилаи заҳматқарин табъи касболида гардида рӯҳияи меҳнатдӯстӣ бедор хоҳад шуд. Анваршоҳ Сайдализода, Сайҳомиди Шариф, ноҳияи Восе, Ахбор. сокинони шаҳри Исфара ҷиҳати оқилонаи самаранок истифода намудани замин, гирифтани 2 ҳосил аз он ва захира намудани маҳсулот барои 2 сол корҳои заруриро анҷом дода истоданд. онҳо дар заминҳои дар ихтиёр доштаашон маҳсулоти барвақтии кишоварзӣ парвариш намуда, қисми зиёди онро дар бозорҳои истеъмолӣ ба фурӯш мебароранд. гузориши Собир Айёбӣ ва Саҳбони Қурбон.
ساکنان شهر اسفره به استفاده ثمرناک زمین‌های نزد حولگی دقت جدی ظاهر نموده، از این حساب فایده خوب هم به دست می‌آورند. ساکن جماعت دهاتی زمرد صفاخان موسویف زمین نزد حولگی خود را ثمرناک استفاده نموده، به این واسطه همه ساله هم احتیاجات خانواده خود را با سبزیجات تر و تازه و میوه‌جات تأمین می‌نماید. او در زمین خود بیش از 25 بیخ درختان گوناگون چون بهی، آلوچه، شفتالو، سیب، زردالو، سیاه‌آلو، چهارمغز و غیره شنانیده است که همه ساله از آن حاصل دلخواه به دست می‌آورد. اینچنین در پایه زیر درختان پامیدور، بادرینگ، قلمفور، سبزی، کارتوشکا، تورب، ریحان، شلغم نیز در مهلت‌های معین و موسمی کشت نموده، از این زمین در یک سال 2-3 حاصل به دست می‌آورد. صفاخان میگوید که در زمین نزد حولگی مهنت نموده، به این واسطه هم استراحت می‌کند و هم برای فراوانی خانه روزگارش رزق و روزی در می‌یابد. صفاخان موسویف ذکر نمود که همه ساله با رعایت طلبات صفتی آماده سازی از حاصل سبزیجات پرورش نموده‌اش در ظرف‌های شیشگی، کنسروهای میوه و سبزیجات، مربا و خورش‌ها تیار می‌نماید که آن در فصل زمستان در روزگارش وسیع استفاده می‌شوند. باید گفت که مثل صفاخان موسویف در دهه ساکنان زیادند که همه ساله با کاربری عاقلانه و ثمرناک و طرز خوبی استفاده هر قطعه زمین نزد حولگی خود نه تنها در فراوانی خانه همه روزه، اینچنین در بودجه عائله نیز حصه می‌گذارند. مهنت این نفران نه تنها شایان احسن بلکه نمونه کاربری دوربینانه نسبت به استفاده زمین است. با این عمل خود آنها نه تنها در پیشبرد سطح روزگار و غنی گردانیدن دسترخوان خانواده سهم می‌گذارند، بلکه تا اندازه با تأمین گردیدن بازار داخلی با محصولات تر و تازه بهاری و پستشوی نرخ آن در بازارها نیز حصه می‌گذارند. صابر ایوبی، صاحبان قربان، شهر اسفره، اخبار. кишоварзони ноҳияи тоҷикобод бо мусоид омадани вазъи ҳаво агротехникаи кишту парвариши маҳсулоти кишоварзиро вусъат мебахшанд. имрӯзҳо кишти баҳорӣ дар ҳама шаклҳои хоҷагидории ноҳия вусъат ёфта, нақша аст ки дар ин рӯзҳои мусоид киштро саривақту босифат ба анҷом расонанд. бахтовари муҳриддин ин матлабро пайгирӣ намудааст. таҷрибаҳои чандинсолаи кишоварзон бобати истифодаи самараноки замин, киштҳои саривақтӣ, истифодаи нуриҳои минералӣ ва тухмиҳои хушсифат ба деҳқонон имкон медиҳад ки аз ҳар ваҷаб замин ҳосили фаровон ба даст оранд. кишоварзони ноҳияи тоҷикобод имсол майдони кишти баҳориро аз талу теппаҳои лаймии намнокиашон зиёд оғоз намуда ва парвариши маҳсулоти кишоварзӣ шурӯъ карданд. мавзеи рега ки ҷамоати деҳоти ширинчашмаи ноҳияи тоҷикобод аз сатҳи баҳр 2300 метр баланд буда нисбат ба мавзеъҳои поёнӣ намнокиаш зиёд мебошад ва барои кишти картошкаву сабзавот мувофиқ аст. то имрӯз зиёда аз 150 гектар кишт дар заминҳои кишоварзӣ гузаронда шудааст ва имрӯзҳо низ кишти картошка дар баландкӯҳҳо бо маром идома дорад. баъзе қидҳои замине ки бо намӣ таъминанд, заминҳои чаробгоҳ ва лалмӣ, дар онҳо ҳам кишт гузаронда мешавад, кишти картошка ва кишоварзони ноҳия кӯшиш менамоянд ки нақшаи базимабудаи картошкаро дар муҳлат ва сари вақт иҷро намоянд. деҳқонон аз таҷрибаҳои ҳарсолаи худ ин маконро ҳамчун мавзеи пурганҷ ҳисобида сол ба сол заминҳои бекорхобидаи чарогоҳиро шудгор намуда майдони киштро зиёд менамоянд. дастур супоришҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмонро сокинону кишоварзони ноҳия сармашқи кори худ карда заминҳои назди ҳавлигиро низ самаранок истифода мебаранд. имсол ҳам чун солҳои дигар ноумед нестем. аз баҳори имсола шукрона мекунем ки ана ҳамин хел омад аст. шукри ҳамин замин, ҳамин бод, ҳамин само, ҳамин боде ки ҳамин замини биштосо аст. дар ин замин киштукор мекунем ҳар сол. аз ҳамаи меваҷотҳо мо дорем, чӣ дар замин, чӣ дар мана борҳои ниҳолҳо, аз зардолу сар карда то себу то қулфинай то дигар раҳмат ба ҷаноби олӣ ки ин заминро ба дасти мардумаш дод, ба дасти деҳқон додад. то 7-8 сев ҳосил мебандад ки аз ин мо рӯзгорро пеш мебарем. инам як боигарии давлата замин.
کارکرد و تجربه در زمین‌های کشت دهقانان را وادار ساخت که از همه گونه امکانات به دست آمده ثمرناک استفاده کرده ذخیره 2 ساله محصولات را از هر وجب زمین به دست آورند و هم عائله خود و هم بازارهای داخل و خارج کشور را تامین سازند. دورنمای کشت بهاری در ناحیه نسبت به سالهای گذشته از قبیل سبزوات 123 گکتار، غله‌دانه 585 گکتار و کارتوش که در همه شکل‌های کشاورزی 2106 گکتار را تشکیل می‌دهد. تدبیرهای عملی از جانب حکومت جمهوری تاجیکستان و مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه تاجیک‌آباد در سمت رشد اقتصادیات و بلند گردیدن درجه نیکواحوالی خلق مساعدت نموده در نتیجه نشان دهنده های اساسی اجتماعی اقتصادی مملکت به درجه کافی رشد می‌یابند. در این روند تطبیق علم و تجربه در استحصالات و رشد ساحه مهم میباشد. در ناحیه قریب همه نمود تکنیک‌های کشاورزی در دست دهقانان و تکنیکان ساحه کشاورزی بوده همه ساله به مردم خدمت میکنند. استفاده ثمرناک آب و زمین جهت زیاد کردن حجم استحصال محصولات کشاورزی به وارد نمودن تکنولوژی‌های نو و رعایت قاعده‌های معاصر اگروتکنیکی پرورش زراعت‌ها غیر امکان میباشد. برای شناندن زراعت‌های کشاورزی رعایت تکنیک‌های کشاورزی نقش مهمی می‌بازد. از این رو دهقانان و کشاورزان ناحیه تاجیک‌آباد نیت دارند تا با دوره حاصلخوانداری هر وجب زمینی در اختیار داشته را ثمرناک استفاده نموده از آن حاصل فراوان به دست آورند و برای سبد استعمالی حکومت جمهوری سهمگزار باشند. بختاور مهرالدین، بهرالدین اسمان‌الدین، تاجیک‌آباد، اخبار. ساکنان ولایت خطلان در سمت کشاورزی تجربه غنی و دستاوردهای نظررس داشته با کاربرد امکانیت فراهم شده در استحصال و صادرات محصولات کشاورزی به خارج مملکت سهم مناسب می‌گذارند. در برابر تامین بازار استعمالی با محصولات خوش‌صفت وطنی، طلبات به محصولات استحصال تاجیکستان در بازارهای خارجی نیز افزوده است. شرح بیشتر در تهیه محمد رجب عبدالله زاده. ولایت خطلان یکی از سرنفوذترین ولایت‌های کشور به حساب رفته است. ساکنان آن در رشد تمام بخش‌های خواجگی خلق مملکت و بهبود بخشیدن اقتصاد کشور نقش کلیدی دارند. ولایت خطلان همچون کلانترین ولایت کشور دانسته می شود. قبل از همه از لحاظ کشاورزی نسبت به دیگر منطقه‌های مملکت امکانات بیشتر به نظر رسیده. کشاورزان ولایت با استفاده از شرایط امکانات موجوده به خاطر حفظ امنیت عضوخواری کشور، تامین امنیت بازار داخلی و زیاد کردن صادرات محصولات بیش از هر وقت دیگر سعی و تلاش نموده ایستادند. در اساس دستور و سپارش‌های پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان، صادرات محصولات کشاورزی از ولایت خطلان به فدراسیای روسیه، جمهوری قزاقستان و قرقیزستان به راه مانده شد. ولایت خطلان یکی از تامین کننده های محصولات کشاورزی در مقیاس مملکت به شمار رفته. کشاورزان در برابر تامین نمودن بازارهای داخلی همزمان قسمت بیش محصولات خود را به خارج کشور صادرات نموده ایستادند و این ماشین های پربار که شما شاهد هستید با فدراسیای روسیه، جمهوری قزاقستان، قرقیزستان دسترنج دهقانان ولایت خطلان را با خود دارند. طبق اطلاع مسئولین اگنتی صادرات نزد حکومت جمهوری تاجیکستان از حدود ولایت خطلان زیاده از 12 ماشین پربار نزدیک به 300 تن محصولات کشاورزی صادرات کرده شد که از این محصولات کشاورزی از قبیل زردآلو، پیاز، لبلبو و دیگر نامگوی محصولات‌های کشاورزی عبارت میباشد. بابت اجرای دستور و سپارش‌های سرور دولت در سمت بهتر برای ماندن صادرات محصولات کشاورزی تمام ساختارهای مربوطه وظیفه‌دار گشتند که با استفاده از امکانیت‌های موجوده برای تقویت محصولات صادرات شونده مساعدت نمایند. اینک کاروان ماشین‌های پربار که دسترنج دهقانان ولایت خطلان را با خود دارد با دولت‌های به ما دوست و برادر روسیه، قزاقستان و قرقیزستان رهسپار گردیدند. گفتم به مورد است که تا امروز مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت خطلان و اگنتی صادرات نزد حکومت جمهوری تاجیکستان جهت اجرای دستور و سپارش‌های رهبریت عالی مملکت یک قطار کارها را به انجام رسانیده کوشش نموده ایستادند که صادرات را به دیگر دولت‌ها بیشتر به راه مانند. محمد رجب عبدالله زاده، دولت فیض‌الله، خطلان، اخبار.
раванди бо суръати созандагиҳо дар деҳаи маликоваи ҷамоати деҳоти сафобахши ноҳияи Данғара. Бо саҳми сокинону соҳибкорони ноҳия роҳҳои ҳудуди деҳаи мазкур мунфарш ва ҷавобгӯи талабот карда шуд. гузориши Салоҳиддини Неъмат дар ин хусус. барои иҷрои нақшаи кории ободониву бунёдкорӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ аз ҳисоби соҳибкорону шахсони саховатпеша ва сокинони бонангу номуси кишвар дар 3 соли охир беш аз 20 миллиард сомонӣ хароҷот гардидааст ки ин ба рушди иҷтимоиву иқтисодӣ ва пешрафту ободии шаҳру деҳоти мамлакат мусоидат намуданд. ин нуқтаро пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми навбатии солонашон ба Маҷлиси Олии мамлакат зикр намуда ба ҳамаи соҳибкорон, шахсони саховатпеша ва кулли мардуми Тоҷикистон барои дастгирии ташаббусҳои ҳукумат ва саҳмгузорӣ дар ободиву пешрафти мамлакат сипосу миннатдории самимӣ баён намуда буданд. сокинони ободгари ноҳияи Данғара бо пайравӣ аз ташаббусҳои созандаи Сарвари давлат кӯшиш менамоянд ки дар ободии маҳалли зисти хеш саҳмгузор бошанд. деҳаи маликоваи ҷамоати деҳоти сафобахши ноҳияи Данғара ки дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат ташкил гардидааст, марҳила ба марҳила инфраструктури он мукаммал мегардад. ин деҳаи зебоманзар ки дар он зиёда аз 400 оила сукуна доранд, сокинонаш аз нохуб будани вазъи роҳҳои байни деҳа дар фаслҳои боронӣ танқисӣ доштанд. ин мушкилӣ бо саҳми фаъолони деҳа бартараф гардида истодааст. корҳои сохтмонӣ дар роҳҳои байни деҳаи Маликова бо ҳашари дастаҷамъонаи сокинон ва истифодаи техникаҳои роҳсозӣ бо маром идома дошта, ният доранд то ҷашни истиқлолияти давлатӣ ин роҳҳоро мунфарш намоянд. аз сиёсати бунёдгаронаву созандагии пешвои миллат тамоми мардуми ҷумҳурӣ илҳоми тоза гирифта ба навкориву ободгардонии кишвари худ, деҳаи худ, мулки худ машғул шуда истоданд. мо низ як гурӯҳ мардуми деҳаи Маликова ба ободу зебогардондани кӯчаҳои худ, деҳаи худ имрӯз ба ҳашари дастаҷамона баромадем. медорем ки роҳҳо ҳамвор мешаванд, кӯчаҳо зебо мешаванду чароғон мешаванд. ҳамчунин дар баробари тахту ҳамвор ва сангфаршнамоӣ дар ду тарафи роҳ ҷӯйборҳои бетонӣ насб намуда истоданд, то ки ин роҳ солёни зиёд ба сокинон хизмат намояд. ба гуфтаи мутахассисон, як омили зуд вайрон шудани роҳҳои мунфарш гардида ин набудани ҷӯйборҳои обгузар дар шафати роҳҳо мебошад. иваз намудани симчӯбҳои фарсудаи барқӣ бо сутунҳои оҳану бетонӣ ин дар бехатарӣ ва кам намудани талафоти қувваи барқ мусоидат менамояд. фаъолони деҳа инро ба назар гирифта бо мувофиқа бо масъулини шабакаҳои барқи ноҳия ин мушкилии деҳаро низ бартараф намуда истоданд. ба ҳамин монанд сокинони дигар деҳоти ноҳияи Данғара сар карда аз хона ва деҳаи худ ба таври дастаҷамъона корҳои ободониву созандагиро анҷом дода ният доранд барои дар сатҳи баланд ва шоиста истиқбол гирифтани ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дастовардҳоро дар ҳама самтҳо назаррас гардонанд. Салоҳиддини Неъмат, Завқибек Абдураҳмон, ноҳияи Данғара, Ахбор. дар ноҳияи кӯҳистони Мазчо бо мақсади роҳ надодан ба қонунвайронкуниҳо дар самти истифодаи барқ ва сари вақт пардохт намудани ҳаққи истифодаи он, гурӯҳҳои корӣ дар байни сокинон корҳои фаҳмондадиҳиро идома дода истоданд. гузориши ҳамкоронамон. барқ яке аз захираҳои асосиву ҳаётии иқтисодиву иҷтимоии кишвар маҳсуб ёфта таъмин намудани аҳолӣ ба соҳаи истеҳсоли бар он барои рушди устувори ҷомеа аҳамияти бениҳоят бузург дорад. бинобар ин истифодаи самаранок ва қонуни он яке аз талафоти муҳими сиёсии давлатӣ мебошад. дар ин замина асосгузори Сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон борҳо таъкид намуданд ки аҳамияти энергетика яке аз омилҳои асосии рушди устувори иқтисодӣ ва зиндагии шоистаи мардум ба ҳисоб меравад. мавриди зикр аст ки ноҳияи кӯҳистони Мазчо ки дорои 58 деҳа ва 2 ҷамоат мебошад, дар он зиёда аз 28 000 нафар сокинон зиндагӣ менамоянд. дар асоси муайян намудани ҳисобкунаки барқӣ, қаздорӣ ё ғайримақсаднок истифодабарии қувваи барқ дар ноҳияи кӯҳистони Мазчо аз тарафи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия якҷоягӣ бо идораи тақсимоти барқи ноҳия санҷишҳои гардишӣ хона ба хона, маҳалла ба маҳалла 6 гурӯҳи корӣ ташкил карда шуда ба сокинон корҳои фаҳмондадиҳӣ ва самаранок истифода бурдани қувваи барқро амал намуда истодаанд. бо мақсади таҳкими вазъи инфрасохтори барқ, кам кардани талафот, таъмини аҳолӣ бо барқ бо кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон тағйирот ворид гардид ки ин минбаъд барои тағйир додани нишондоди ҳисобкунаки барқӣ ё бепайвасткунӣ ба чунин таҷҳизот
برق را استفاده میبرند مبلغ قوه برق را پرداخت نمیکنند جزای جنایتی از جریمه تا جریمه به حبس گرفتن به مدت از 3 تا 10 سال پیش بینی شده است. با رشد بیمیلان خوجگی خلق تشکیل محله های نوی اهالی نشین بنیاد کارخانه های صنعتی دیگر انشاءات تعیینات گوناگون تلفات به نیروی برق سال تا سال زیاد می شوند. مورد ذکر است که کارمندان شبکه برقی ناحیه کوهستان مچا در نزد زیرستگاه آبردان 2500 با حشر دست جمعانه 2 حجره کاری برای کارمندان شبکه‌های برق ناحیه ساخته مورد استفاده قرار دادند که این برای به مشکلی در فصل زمستان و تابستان خدمت نمودن کارمندان شبکه‌های برق به اهالی می باشد. حسام‌الدین قیاس‌زاده از ناحیه کوهستان مچا برای برنامه اخبار. ҷиҳати пешгирии садамаҳои нақлиётӣ ва ошкор намудани қоидавайронкуниҳои дағали ҳаракат дар роҳ аз ҷониби ҳайати шахсии раёсати бозрасии давлатии автомобилии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон дар қаламрави ҷумҳурӣ чорабиниҳои санҷишӣ ташкил ва гузаронида мешаванд. маълумоти бештар дар гузориши навбатӣ. бо мақсади пешгирии садамаҳои нақлиётӣ ва ба танзим даровардани ҳаракати воситаҳои нақлиёт инчунин пешгирии ҳуқуқвайронкуниҳои дағали ҳаракат дар роҳ ки аз ҷониби як зумра ронандагони воситаҳои нақлиёт содир гардида ин ҳолат ба вазъи садаманокӣ ва интизоми нақлиётӣ таъсири манфӣ расонида одобу маданияти шаҳрдориро коста мегардонад. таи рӯзҳои охир аз ҷониби кормандони раёсати бозрасии давлатии автомобилии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон ва зерсохторҳои он дар қаламрави ҷумҳурӣ корҳои фаҳмондадеҳӣ ва хизматбарӣ мунтазам ба роҳ монда шудааст. ҷиҳати амалӣ намудани дастури супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ нақша ва чорабиниҳои раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ ҳамарӯза кормандони раёсати бозрасӣ шабонарӯзӣ дар кӯчаву хиёбонҳои шаҳри душанбе хизматбарӣ менамоянд. аз ин лиҳоз аз тамоми ронандагон ва иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ талаб карда мешавад ки тамоми қоидаҳои ҳаракат дар роҳро қатъиян риоя намоянд. маврид ба зикр аст ки вақтҳои охир баъзе ронандагони воситаҳои нақлиёти гаронарзиш алалхусус ҷавонон дидаву дониста талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳро дағалона сарфи назар намуда воситаҳои нақлиёти худро дар қатори дуюму сеюми роҳ дар сари гардиш ва дар зери аломатҳои роҳ ки бозистодан манъ аст гузошта ба дигар иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ монеа ба миён оварда боиси тамбашавии роҳҳо мегарданд. дар натиҷаи нақшачорабиниҳои раёсати бозрасии давлатии автомобилии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон як қатор қоидавайронкуниҳои дағале ки имрӯз ба ҳусни шаҳр доғ меоранд муайян ва ба қайд гирифта шуд ки наворҳои манзуршаванда далели гуфтаҳои боло мебошад. кормандони раёсати бозрасии давлатии автомобилии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон ҳангоми хизматбарӣ ронандагонеро ки ҳангоми ҳаракат дар роҳ талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳро дағалона сарфи назар намуданд боздошт намуда нисбаташон тибқи моддаи 324 протоколи маъмурӣ тартиб дода воситаҳои нақлиёташонро ба майдончаҳои махсуси нигоҳдории воситаҳои нақлиёти раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ дастрас намуданд. пешгирии ҳодисаҳои нақлиётӣ дар ҳудуди ҷумҳурӣ ва қоидавайронкуниҳо дар қиёс ба солҳои пеш кам гардида бошад ҳам вале чуноне зикр шуд то ҳанӯз омили одобу муносибати шаҳрнишиниро тақозо менамояд. аз ҳамаи шаҳрвандон бахусус ронандагони воситаҳои нақлиёт ва дигар иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ талаб ва хоҳиш менамояд ки талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳро қатъиян риоя намуда бо ин амали шоистаи худ садамаҳои нақлиётиро пешгирӣ намоянд. дар литсеи касбии саноати кимиёи шаҳри левакан ҷиҳати ҷалби хонандагон барои идомаи таҳсил аз рӯи бахшҳои саноати кимиё ва муаррифии шароиту имконоти муассисаи мазкур корҳои зарурӣ анҷом дода мешаванд. гузориши Самандар Шоев ва Искандари Саид. нахуст масъулини муассисаи таълимии литсеи касбии саноати кимиёи шаҳри леваканд вобаста ба касбу ҳунарҳои хоҷагии халқ ва талаботҳои дохилшавии муассиса ба хонандагон маълумот дода онҳоро барои интихоб ва омӯзиши ҳунарҳои зарурии ин даргоҳи ҳунар роҳнамоӣ намуданд. ҳамзамон иштирокдорон аз намоиши маҳсули дастранҷи донишҷӯёни ин таълимгоҳ дидан намуда ба ҳунару маҳорати баланди онҳо баҳогузорӣ карданд. зимни чорабинии имрӯза хонандагони зинаи таҳсилоти миёнаи умумии шаҳр ки шумораи онҳо
350 нафарро ташкил медод аз осорхонаи таърихӣ, синфхонаҳои таълимию таҷрибавӣ, осорхонаҳои таълимии истеҳсолӣ аз қабили устохонаи кафширгари барқию газӣ, харотӣ, лаборанти таҳлили кимиёвӣ, челонгари барқии зеризаминӣ ва дигар шароиту имконоти муассисаи таълимии литсеи касбии саноати кимиёи шаҳри Левакант боздид ба амал оварданд. ҳукумати мамлакат хоста пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки ба ояндаи дурахшони ҷавонон ва соҳибкасбу донишманд ба камол расонидани онҳо таваҷҷӯҳи зиёд равона менамоянд, ҳамасола дар тамоми самтҳо баҳри ин қишри ояндасози кишвар шароиту имконот ва имтиёзҳои дучанд фароҳам оварда, насли наврасу ҷавон аз он ба таври васеъ баҳравар мегарданд. дар заминаи чунин дастгириҳо дар муассисаи зикршуда ҷиҳати дар сатҳи баланд омӯзонидани касбу ҳунарҳои мухталифи хоҷагии халқ шароити созгор муҳайё буда, соласол ҷавонони зиёд ин даргоҳро хатм намуда ҳамчун мутахассиси соҳибтахассус ба бозори меҳнат равона карда мешаванд. дар ин рӯз бо иштироки масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр, донишҷӯён ва дигар иштирокдорон барномаи васеъи фарҳангӣ доир гардида устодону донишҷӯёни фаъоли ин муассиса бо сипоснома қадрдонӣ карда шуданд. Самандар Шоев Искандари Саид, шаҳри Левакант, Ахбор. рушди соҳаи маориф бо низому усули корбарии муосир дар ноҳияи шаҳристон ҷиҳати беҳтар намудани сифати таълиму тарбия ва тақвияти дониши хонандагон дар муассисаҳои таълимӣ усули нави салоҳиятнок ҷорӣ шудааст. ин амал имкон медиҳад то наврасону ҷавонон бо истифода аз шароити фароҳам гардида донишу мукаммал омӯзанду дар оянда соҳиби касбу ҳунар гарданд. гузориши Фирдавс Умаров аз ноҳияи шаҳристон. соҳаи маориф самти калидии сиёсати пешгирифтаи оқилонаи роҳбари давлат қарор дорад. имрӯзҳо бо ҷалби олимону мутахассисон ва омӯзгорони пуртаҷриба дар муассисаҳои таълимӣ усулҳои нави таҳсил ба тариқи интерактивӣ ҷорӣ гардидааст ва он имкон медиҳад то муҳассилини ҳамаи зинаи таҳсилот ва таълими омӯзгорони соҳибтаҷриба асосҳои илми замони истиқлолиятро аз худ намоянд. назар ба таъкиди масъулин дар ҳамаи муассисаҳои таълимии ноҳияи шаҳристон рафти таълиму тарбия дар сатҳи хуб ба роҳ монда шуда, ҷиҳати саводноку соҳиби маълумоти олӣ гардидани ҷавонон ҷаҳду талош варзида мешавад. дар ин замина бо мақсади боз ҳам бештар кардани сифати таълиму тарбия ва дар асоси аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон эълон гардидани солҳои 2020-2040 ҳамчун 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф дар аксари муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ноҳияи шаҳристон кабинетҳои фаннии химия, физика ва технологияи иттилоотӣ ташкил гардида бо асбобу аёниятҳои муосир, тахтаҳои электронӣ ва озмоишгоҳҳо муҷаҳҳаз гардонида шудааст. хонандагону омӯзгорони ноҳияи шаҳристон бо хурсандии зиёд изҳор медоранд ки ҳамаи ин самараи неки истиқлолияти давлатӣ маҳсуб ёфта ба наврасону ҷавонон имкон фароҳам овард ки аз имконоти ҷадиду муосир пурсамар истифода бурда дар рушди маорифу фарҳанг ва маънавиёт ҳиссагузорӣ намоянд. боиси зикри хос аст ки дар ҷавоби ҳамаи шароитҳои фароҳам оварда имрӯзҳо ҷавонони хуштолияи ноҳияи шаҳристон дар озмунҳои байналмилалӣ ва ҷумҳуриявӣ аз рӯи фанҳои дақиқ, риёзӣ ва забонҳои русиву англисӣ ширкати фаъолона намуда соҳиби ҷойҳои намоён мегарданд. дар баробари рушди илмҳои дақиқ ва риёзӣ инчунин дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ноҳияи шаҳристон таваҷҷӯҳ ба технологияи касбомӯзӣ низ зиёд аст. дар доираи нақшаи тасдиқгардидаи вазорати маориф ва илми кишвар муҳассилин имкон доранд ки дар мактабҳо ба касбу ҳунаромӯзӣ машғул гарданд. чунин раванд дар аксар мактабҳои ноҳия мушоҳида гардида хонандагон дар доираи дарсомӯзӣ ҳамзамон ба духтудӯзи либос, ихтироъкорӣ, санъати тасвирӣ ва тарроҳӣ шуғл варзида бо ин васила завқи бадеияшонро баланд бардошта истоданд. метавон гуфт ки таълиму тарбия дар ноҳияи шаҳристон ба таври комил роҳандозӣ гардида хонандагон дар шароити замонавӣ фароҳам гардида бо азму иродаи қавӣ ва рӯҳияи баланди донишомӯзӣ илмҳои замони муосирро аз худ менамоянд. Фирдавс Умаров, Мазбут Бобозода, Орзу Маъруфов, ноҳияи шаҳристон, Ахбор. дар вилояти Хатлон бо мақсади коҳиш додани партовҳои ифлоскунандаи органикии доимӣ аз захираҳои кӯҳнашудаи заҳрхимикатҳо ва мағзиҳои олудашуда, инчунин таҳкими иқтидор барои идоракунии дуруси заҳрхимикатҳо тадбирҳои амалӣ роҳандозӣ шудааст. идомаи матлаб дар гузориши Исмоил Соҳибназарён ва Мусои Нурмуҳаммад.
در دایره عملیگردی برنامه‌های دولتی وابسته به حفظ محیط زیست و بلند برداشتن معرفت اکولوژی اهالی با ابتکار کمیته حفظ محیط زیست نزد حکومت جمهوری تاجیکستان در همکاری با شریکان رشد در موضع‌های مخصوص محافظت شونده پرتابگاه‌های زهرخیمیکات‌ها واقع در ناحیه‌های وخش و جیهون ولایت ختلان یک سلسله اقدام‌های نظریوی و عملی راه‌اندازی کرده شد. تحت عنوان تازه کردن زمین از زهرخیمیکات‌ها با جلب قشر گوناگون جامعه اکسیه عمومی گذرانیده شد که در آن متخصصان ملی و سطح بین المللی اوید به موضوع مورد نظر به طور نظریوی و عملی معلومات دادند. وابسته به توجه جامعه جهانی دایر به افزایش تاثیر منفی افلاس کننده های استوار ارگانیکی به سلامتی انسان و محیط زیست، تنظیم کارهای سبززارکنی و آبادانی، پیشگیری اراضی زمین، بلندشوی آبهای زیرزمینی، شکار غیرقانونی حیوانات، برش درختان، اداره کنی پرتاب‌ها و دیگر مسئله‌هایی که به محیط زیست تاثیر منفی می‌رسانند از عمره مسئله‌هایی می‌باشند که در مد نظر حکومت جمهوری تاجیکستان قرار دارند. طور متخصصان ابراز داشتند زهرخیمیکات‌ها ماده‌های زهرناک کیمیایی می‌باشند که برای مبارزه با حشرات ضرررسان، کسلی‌ها و علف‌های بیگانه در ساحه کشاورزی استفاده می‌شوند. هنگام نادرست استفاده بردن زهرخیمیکات‌ها آنها می توانند به سلامتی انسان و محیط زیست ضرر رسانند. زهرخیمیکات‌ها وقتی کهنه حسابیده می شوند که مهلت استفاده بریشان گذشته باشد یا از سبب پیدا شدن معلومات نو درباره تهدید آنها به سلامتی انسان و محیط زیست استفاده بردنشان منع کرده می شود. هنگام نگهداری بسته ها می توانند شکسته زهرخیمیکات‌ها از آنها پاش خورده خاک و آب را افلاس سازند. از این رو زهرخیمیکات‌های کهنه شده باید هر چیز زودتر به ضرر و نابود کرده شوند. کمیته حفظ محیط زیست یک جای با شریکان رشد هم 4 خواجگی که امروز با قرار حکومت ناحیه از اینجا کوچاندن تا که اوچسکی که حاضر ما در اینجا قرار داریم همون زهرخیمیکات‌ها را تازه کرده آنها را انتقال به ناحیه وخش برای نابودسازی برند. طبق اطلاع در رفت اکسیه تازه کردن زمین از زهرخیمیکات‌ها از پلیگان ناحیه جیهون زیاده از 200 تن قبط خاک افلاس شده توسط ظرف‌های مخصوص با پرتابگاه ناحیه وخش برده در آنجا در چقوری‌های مخصوص محافظت شونده نگاه داشته شده به ضرر گردانیده شدند. طبق معلومات عین زمان در تاجیکستان تقریباً 200 پرتابگاه خرد موجود است که زهرخیمیکات‌های کهنه شده در آنها گور کرده می‌شوند. 6 تا چقوری کوفته شدند که چقوری‌ها 50 سانتی متر و بلندی آن تا 1.5 متر گور کرده شدند. وابسته به کاهش دادن پرتاب‌های افلاس کننده ارگانیکی دائمی از ذخیره‌های کهنه شده زهرخیمیکات‌ها در مملکت برنامه‌های گوناگون دولتی قبول و عملی گردانیده می‌شوند که آنها برای بلند برداشتن سطح معلومات‌ناکی و معرفت اهالی نسبت به محیط زیست و اداره کنی درست زهرخیمیکات‌ها روانه گردیده است. اسماعیل صاحب نظریان، موسی نور محمد، ولایت ختلان، اخبار. بیننده های عزیز، این بود نشر مفصل برنامه اطلاعاتی اخبار. سلامت و خانه آباد بمانید.